Дуруд, бинандаи арҷманд. Ахбори Тоҷикистону ҷаҳонро ман, Абдулло Ашуров, бароятон тақдим мекунам. Имрӯз душанбе, 4 ноябр аст ва дар барномаи имрӯз ин мавзӯъҳоро дорем. Меҳмонхонаи сохтмонаш нотамоми Сомониён дар кӯчаи Рӯдакии Душанбе оташ гирифт. Мақомот ҳанӯз сабаби сар задани оташро эълон накарданд. Блогери авфшудаи тоҷик мегӯяд, гуфтани ҳақиқат ӯро паси панҷараи зиндон бурд. Қатори навбатпоии хоҳишмандони шаҳрвандии Русия дар Тоҷикистон дарозтар мешавад. Чаро сокинони Тоҷикистон мехоҳанд ба Русия кӯч банданд? Пеш аз ҳама барои таълими фарзандонам ва беҳтар кардани шароити зисти худ меравам. Барномаро бо хабаре аз Тоҷикистон оғоз мекунем. Дар бинои сохтмонаш нотамоми меҳмонхонаи Сомониён дар хиёбони марказии Душанбе сӯхтор ба амал омадааст. Шоҳидон гуфтанд, сӯхтор субҳи 4 ноябр сар зад ва сӯхторнишонҳо ба хомӯш кардани оташ пардохтанд. Дар наворҳое, ки корбарон ба мо фиристоданд, дида мешавад, аз маҳалли сӯхтор дуди ғафс ба ҳаво мепечад. То ба ҳол сабаби сӯхтор маълум нест. Сохтмони меҳмонхонаи Сомониён беш аз 10 сол боз идома дорад. Вакилони парлумони Тоҷикистон воридоти маҳсулот барои сохтмони ин биноро чанд дафъа аз пардохти боҷи гумрукӣ ва андоз озод карда буданд. Субҳи 4 ноябр дар бинои ниматамоми меҳмонхонаи Сомониён, воқеъ дар маркази Душанбе, сӯхтор ба амал омад. Ба гуфтаи шоҳидони айнӣ, оташ ба зудӣ хомӯш карда шуд. То ҳол сабаби сӯхтор маълум нест. Сохтмони ин бино 10 сол аст, ки идома дорад ва парлумони Тоҷикистон чанд дафъа онро аз пардохтҳои гумрукӣ ва дигар молиёт озод кард. То ба ҳол маълум нест, молики бино кӣ ҳаст, вале расонаҳо дар гузашта ишора карданд, ки он ба наздикони яке аз мақомоти баландпояи Тоҷикистон тааллуқ дорад. Ба навиштаи хабаргузории Азия Плюс, фармоишгари сохтмон дастгоҳи Раёсати Ҷумҳурӣ аст. Иҷрогари он ширкати Исмоили Сомонии асри 21 мебошад. Буҷаи сохтмон 30 миллион доллар будааст. Рӯзи 4 ноябр сафари раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба кишварҳои аврупоӣ шурӯъ шуд. Мақомот гуфтанд, Эмомалӣ Раҳмон аввал ба Швейтсария ва сипас ба Фаронса меравад, аммо ҷузъиёти барномаи сафарро ошкор накарданд. Раиси ҷумҳур пеш аз сафараш ба кишварҳои аврупоӣ дар маъракаи бахшида ба 25-умин солгарди қабули Конститутсияи Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ кард. Вай гуфт, Конститутсияи Тоҷикистон соли 1994 бо ҷонибдорӣ ба беш аз 87% қабул шуд ва таъкид кард, ки раъйи мардум ба тарафдорӣ аз давлати демократӣ ва дунявӣ буд. Вале баъзе аз ҳуқуқшиносон мегӯянд, татбиқ нашудани чанд банди муҳими қонуни асосӣ, аз ҷумла тақсими шохаҳои қудрат, мустақилии додгоҳҳо ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, ҳуҷҷати асосии кишварро дар чашми мардум то ҷое кам аҳамият кардааст. Зимнан, ба муносибати 25-умин солгарди қабули Конститутсия дар Тоҷикистон қонуни авф қабул шуд, ки гуфта мешавад, то 20 ҳазор нафар маҳкумшудагон ва айбдоршавандаҳоро дар бар мегирад. Ҷунайдулло Худоёров, блогери интиқодгари тоҷик, яке аз авфшудагон аст, ки дар пайи қабули ин қонун ба озодӣ баромад. Ҳамкорам Сарвинози Раҳулло бо ӯ суҳбат дошт ва нахуст аз ӯ пурсид, ки дар бораи чӣ гуна зиндон шуданаш нақл кунад. Ман дар соли 2017, тахминан моҳҳои август буд, аз Федератсияи Россия ба ватан баргаштам. Вақте аз ба ватан баргаштам, дар ватан бисёр камбудиҳо дидам, бисёр норасоиҳо. Хостам, ки аз баъзе камбудиҳову норасоиҳо, қонуншиканиҳои мақомоти ноҳия нависам дар саҳифаи Фейсбукам, то ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамин чизо бохабар шаваду пеши раи қонуншиканҳоро бигирад. Аммо мутаассифона онҳо ягон амал накарданд ва шурӯъ карданд ҳуҷум ба сари ман. Ҳамарӯза таҳдид мекарданд. Ҳамкорам Сарвинози Рӯҳулло бо Ҷунайдулло Худоёров, блогери авфшудаи тоҷик, суҳбат мекард. Бинандаи арҷманд, шакли комили ин суҳбатро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org метавонед тамошо кунед. Ироқ таи 2 ҳафтаи ахир шоҳиди эътирозҳои густардаи мардумист. Дар ин кишвари ғанӣ аз захираҳои нафт эътирозгарон аз бекорӣ ва ришватситонӣ дар идораҳои давлатӣ тазоҳурот карданд. Баъдан мавҷи эътирозҳо ба Карбало, шаҳри шиамазҳабон, кӯчид. Шоми дирӯз мӯътаризон на ниҳодҳои давлатӣ, балки консулгарии Эронро дар ин шаҳр ҳадаф қарор доданд. Ҳамкорам Каюмарзи Ато мавзӯъро идома медиҳад. Шоми якшанбеи 3 ноябр эътирозгарони ироқӣ дар шаҳри Карбало ба консулгарии Эрон ҳамла карданд. Силсилаи эътирозҳои ҳафтаҳои ахир ба нишони нороҳатӣ аз бекорӣ, фасоди сулолаи ҳукмрон ва дахолати Эрон ба умури Ироқ роҳандозӣ шудааст. Хабаргузории Associated Press аз нақли шоҳидон овардааст, дар консулгарии Эрон дар Карбало, ки барои мусалмонони шиамазҳаб макони муқаддас мебошад, эътирозгарон парчами Эронро поин намуда, парчами Ироқро барафрохтанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори партоби зарфи саршор аз маводи сӯхт ба ҳавлии консулгарии Эрон ҷой дода шудааст. То ҳол Эрон ба ин амал вокуниш нишон надодааст. Дар рафти эътирозҳои Бағдод ва дигар минтақаҳои зисти мусалмонони шиамазҳаби Ироқ беш аз 250 кас ба ҳалокат расиданд. Баъд аз барканории диктатори Ироқ Саддом Ҳусайн дар соли 2003 нуфузи Эрон дар Ироқ афзоиш ёфта, мақомоти эронӣ аз гурӯҳҳои ниманизомии шиа пуштибонӣ мекунанд. Шумори шаҳрвандони Тоҷикистон, ки мехоҳанд шаҳрванди Русия шаванд, меафзояд. Ҳам аз ҳисоби муҳоҷирони корӣ ва ҳам аз шумори ихтисосмандон. Навбатпоии хоҳишмандони шиносномаи русӣ дар остонаи дафтари муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия дар шаҳри Душанбе низ ҳар сол бештар мешавад. Чаро сокинони ин кишвар талош доранд шиносномаи русӣ бигиранд ва ба Русия кӯч банданд? Гузориши телевизиони Настоящее Времяро ҳамкорам Тоҳири Сафар тақдим мекунад. Навбатҳои дароз дар назди дари идораи муҳоҷирати Русия дар Душанбе як манзараи оддӣ аст. Дар ин ҷо бори нахуст ариза месупоранд ва суҳбат мегузаронанд. Танҳо аз аввали имсол бештар аз 8000 нафар тоҷикистонӣ ин ҷо омаданд. Мехоҳанд ҳамроҳ бо аҳли оила ба Русия кӯч банданд. Ба ҳисоби миёна як оилаи тоҷик аз 5 то 8 узв дорад. Писарам дар синфи нуҳум мехонад ва устоди варзиш оид ба якҳарбаи шарқӣ аст. Мехоҳам дар он ҷо минбаъд рушд кунад. Мехоҳам фарзандонам дар он ҷо таҳсил кунанд, тамрин кунанд ва бо ихтисоси худ фаъолият кунанд. Пеш аз ҳама барои таълими фарзандонам ва беҳтар кардани шароити зисти худ меравам. Мехоҳам бо падару модарам ба Русия бикӯчам. Ҳадафам пеш бурдани таҳқиқоти илмиям аст ва ҳамин гуна мехоҳам барои зиндагӣ ва кор дар Русия бимонам. Аз шумори онҳое, ки ҳамаи давраҳои санҷишро гузашта барои кӯч бастан ариза медиҳанд, танҳо чорякашон ба ин муваффақ мешаванд. Боқӣ ба талаботи барнома ҷавобгӯ нестанд, забони русиро дуруст намедонанд, маълумоти олӣ ва таҷрибаи зарурӣ надоранд. Аммо бисёриҳо бинобар сабаби дигар ба барнома шомил намешаванд. Вақте одамон барои суҳбат меоянд, бештарашон мегӯянд, ки мехоҳам шаҳрвандии Русияро тавассути ин барнома бигирам. Аммо ин ҳадафи барнома нест. Ба ҳамин минвол мо онҳоеро интихоб мекунем, ки ҳадаф доранд кӯчида дар Русия муқим шаванд ва дар он ҷо кору зиндагӣ кунанд, на ин ки бо шиносномаи Русия барои кор ба ин кишвар раванд. Шиносномаи русӣ ба муҳоҷирони корӣ барои он зарур аст, ки ҳангоми кор дар Русия ба гирифтани патент ниёз надошта бошанд. Ҳамчунон мехоҳанд аз ҳуқуқи шаҳрванди Русия баҳравар шаванд, маошро сари вақт бигиранд, шароити хуби корӣ дошта бошанду фиреб нахӯранд. Кида тариқи бисёрш суми ҳалол наметаҳанд. Аюҷа ҳамиҷа хубе ки аз ӯ бо шукр хай кор мекунӣ, ҳамиҷа ба худо, аюҷа ман ба худо ҳамиҷа соз кор мекунам. Барои чӣ ки пул та наметаҳанд, кор мекунӣ наметаҳанд, тамом. Ҳар сол шумори хоҳишмандони кӯчбастан ба Русия, ки ба мақомоти муҳоҷирати ин кишвар муроҷиат мекунанд, 10-15% бештар мешавад. Мо маҷбур шудем реҷаи кори худро тағйир диҳем, то каме вақти бештар барои муроҷиаткунандагон ҷудо кунем. Рӯйхатгириро аз моҳи август шурӯъ кардем. Ин бар зами рӯйхатҳои пешина аст. Ҳар моҳ ҳудуди 120 нафар ба мо муроҷиат мекунанд. Шаҳрвандони Тоҷикистон имкони соҳиб шудан ба шаҳрвандии Русияро на танҳо тавассути ниҳодҳои давлатӣ меҷӯянд, балки ба ширкатҳои хурди кордиҳанда низ рӯ меоранд. Бисёриҳо ба даст ёфтан ба шаҳрвандии Русия тавассути кор таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. Мо дар ин бобат бо мақомоти муҳоҷирати Тоҷикистон ҳамкорӣ дорем, то ин ки шахс ба ҷои кор таъмин шавад, қонунӣ фаъолият дошта бошад. Танҳо дар ҳамин сурат ӯ дар ниҳоят метавонад соҳиби шиноснома шавад. Ба иттилои Вазорати умури дохилии Русия, беш аз 1 300 000 нафар тоҷикистониҳо дар он кишвар зиндагӣ доранд. Касе ба мақсади таҳсил омадааст. Дар ин миён онҳое ки бо шартнома кор мекунанд ҳастанд. Сайёҳоне ки ду шаҳрвандӣ доранд низ кам намебошанд. Аммо беш аз ҳама муҳоҷирони корӣ ҳастанд, ки аз 0,5 миллион нафар бештаранд. Аммо омори дақиқе вуҷуд надорад. Мақомоти маҳаллӣ оморро кам нишон медиҳанд, мақомоти Русия бошад баръакс. Ҳафтаи гузашта дар шаҳри Истанбул муаррифии филми нави туркии «Марҳабо зебо ватанам» баргузор шуд. Дар ин филм яке аз нақшҳои асосиро Умед Шатаков, ҳунарманди ҷавони тоҷик, бозидааст. Ҳамкорам Барод Юсуфӣ дар маросими муаррифии ин филм ширкат дошт ва ҷузъиёти дигарро дар гузориши таҳиякардаи ӯ мебинем. Анвар Курт, исми Умед Шатаков, ҳунарманди ҷавони тоҷик, дар филми нави туркии «Марҳабо зебо ватанам» аст, ки нақши яке аз озодихоҳон дар Туркияро иҷро кардааст. «Марҳабо зебо ватанам» филми дуюми Умед Шатаков аст, ки дар Туркия ба намоиш даромад. Муаррифии филм ҳафтаи гузашта дар Истанбул бо ҳузури шахсиятҳои шинохта бо шумули шаҳрдори Истанбул баргузор шуд. Нақши ман роли Анвар Куртро бозӣ кардам, ки ин рол як роли ба турки дарвеш, роли давримҷӣ мегӯянд ва ба тоҷикӣ як ватандӯст, як нави як системае, ки вақте ки солҳои пеш Туркия вақте нотинҷӣ буда, мо ҳам системаро вайрон карда, роли ватандӯста бозӣ кардагем. Филми «Марҳабо зебо ватанам» филми сеюм аст, ки Шатаков нақш бозидааст. Аммо филми аввале ки нақш бозид, бо иллати ҳодисаи нохуш дар замони наворбардорӣ рӯи саҳна набаромад. Дигар филми дуюмим ин ки буд, ки силсила филми «Емин», яъне қасам буд, ба 10 серия бозӣ кардам. Муаллифи асар, нависандаи турк Аҳмад Умид мегӯяд, нақшеро ки Умед Шатаков дар филми «Марҳабо зебо ватанам» иҷро кардааст, аз шахсиятҳои шинохтаи таърихии замони худ буд. Анвар Курт яке аз қаҳрамонҳои ин филм аз дӯстони наздики ман буд. Инсони хеле олӣ, ман бисёр чизро аз ӯ омӯхтам. Инсони озодихоҳ, одил ва дӯсти ҳақиқӣ буд. Афсӯс, дар ҷавониаш кушта шуд, аммо Анвар барои ман нақши муҳим дошт ва инсони бисёр арзишманд буд. Коргардони филм мегӯяд, барои бори нахуст аст, ки як ҳунарманди тоҷик дар филмаш нақш офаридааст. Коргардони турк қаблан бо дигар ҳунармандони хориҷӣ кор кардааст. Ümmet kardeşime 10 üzerinden 9 puan verebilirim. Çok rahatlıkla. O da çok iyi bir puan. Ба бародарамон Умед дар иҷрои нақш дар ин филм аз 10 хол 9 хол медиҳам, барои он ки дар ин филм саҳнаи хуб ва нақши муҳимро иҷро кард. Ман акси Анвар Курт, дӯсти нависанда ва қаҳрамони филмро нишон надодам, вагарна шумо медидед, ки Умед Шатаков ба симои қаҳрамони иҷро кардааш чӣ хел монанд аст. Бовар кунед, дар филм ин хеле саҳнаи муҳим буд. Fakat rol olarak ben o sahneyi çok iyi doldurduğuna inanıyorum. Филми «Марҳабо зебо ватанам» рӯзи 1 ноябр нахустин бор ба намоиш гузошта мешавад. То 8 ноябр дар 10 кишвари аврупоӣ ба намоиш медарояд. Умеди 25-сола нахустин ҳунарпешаи тоҷик аст, ки ба саҳнаи филмофарии Туркия роҳ ёфтааст. Дар шаҳраки Данғара ва шаҳри Кӯлоб таҳсил карда, дар шаҳри Қуния донишгоҳи Салҷуқро дар риштаи иқтисод хатм кардааст. Бо вуҷуди ноком шудани тими футболбозони 17-солаи тоҷик дар ҷоми ҷаҳонии футбол дар Бразилия, як лаҳзаи бозии онҳо дар Твиттер ба дастоварди бузург ноил шуд. Лаҳзаи 28-сонагии бозии онҳо бо тими Камерунро корбарон бештар аз 1 800 000 маротиба тамошо карданд. Ин лаҳзаро саҳифаи варзиши Give Me Sport Football нашр кард ва гуфтааст, ҳарчанд истифода аз ҳилае ки бозигарони Камерунро сардаргум кард, як ҳилаи оддист, вале аксарият онро маҳорати фавқулода номиданд. Вақти барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Ахбору гузоришҳои дигар дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва саҳифаи Озодӣ видео дастрас аст. Худоҳофизи шумо.